ҳозир агар аз ин ҷиҳат нигоҳ кунем, агар баъзе филмҳои моро ҳам бояд нишон надиҳанд. баъзе филмҳое ки дорем ҳозир во ҳам бояд нишон надиҳанд. На масъалаи забон аст, на масъалаи идеология аст. ҳадаф маълум нест ки чӣ мехоҳанд. Аз аввал то бо охир тамошо мекунем ва намедонем ки режиссёр чӣ мехосту муаллиф чӣ мехост. Инаш ҳам ҳаст. тамоми филмҳое ки дар даврони Шуравӣ гирифта шудагӣ буд, ҳамаи онҳо филмҳои хуб ҳастанд. ҳамаашон, аксариятшон филмҳои хуб ҳастанд. мисол филми муқаддас ки он вақтҳо механдиданд, чӣ қадар ӯ пешбинӣ карда буд. имрӯз филми замонавӣ аст филмошон. ман яъне кино санъат, чиро ки ба такрор мегӯям, ин диктат аст. диктат яъне ки фикраша бор кардан, мардумо ба ҳамин вай тарбия кардан. агар ки мардум ӯро намефаҳмад, ин гуноҳи режиссёр нест. гуноҳи мардум аст ки ҳоло ба ӯ поян нарасидааст. мардум ман гуфта ҳамаи дар назар надорам, баъзеҳоям.